ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, медонед ҳозир мехоҳам барои шумо як суроғаи наве ки либосҳои 50 сомона буд, либосҳои кӯдаконае ки аз магазини 48 ма ба шумо пешниҳод мекардам. ҳозир як навор пешниҳод карда аз нуқтаи савдои навшон якта ба якта нишон метиҳам. марҳамат, ин даромадгоҳи рақами 12 тарафи тилобозорай дидед, рӯ ба рӯ ба намин дарвоза. Аз ин тарафш ана ин тараф ошхона мебиёяд, аз анамин тарафи даромадгоҳи рақами 12 медроед, дӯстони азиз. Ва иҷада аллакай магазини 27-ум. марҳамат, ҳамаи чизошон айҷа овардагӣ ҳастанд. ҳозир бо машмула нишон метавонам ки айни замон чӣ боро ҳаст. бинед, беҳад интихоб басеяй, бисёрай. иҷа аз сабабе ки калонтаракай бор ҳар рӯз зиёд омада истодааст, барои ҳавай ҳам ҷошона калонтара кардан. метавонед омада баҳазур тамошо кунед, интихоб кунед. мо ҳам инчунин метавонем шумода баҳазур видео карда нишон тиҳем. марҳамат, анамино ҳамаш 50 сомонӣ. ин тараф Туркия, инҷа бодику киртачав то як солара ҳастай. уна майдачанд 50 сомонӣ. ҳозир бо калонтаршам нишон метиҳам. дӯстони азиз, ба анамин даромадгоҳи рақами 12 аз пешам даромада мешава. ҳамхе биёед ряди якум, ряди магазинои шишагӣ мешава. магазини рақами 29 27 магазин рақами 27. марҳамат, бо хушрӯ омада аз наздик бинед. ҷада нав ҷобаҷо карда истиҳам борора. ана вай костюмчо чандай? ям 50 сомон. ира бинед, чиқар хушрӯча 50 сомонӣ. беҳтарин. ино то чанд сола боша? то 5 сола 6 сола аз наминако ҳастай. 50 сомон. ана инҷа двойкаву тройкаҳо. ин костюмча яма 50 сомона. ҳозир ман баъзо хушрӯтарак нишон тиҳам. ана ин тройкаам 50 сомон. то ҳами 2 солара размер ҳастай. рӯзҳои наздик иншалло ки бо размерҳои калонтарам мебиёя. ина бинед, ина ин костюмчои беустинак бисёр омадай. курткачои беустинак ҳар хелаш будай. ана у курткачои боло чанда? او 130 сомонам. нарх нمیدونم. 130 сомони анам хе курткачоҳо ҳастай. ино то чанд сола боша? то 8 сола 9 солара размер ҳаст аз ана ин курткачоҳо. марҳамат, ина бине, то 8 9 солара анам хе курткачои фасонак турецки. метавонед омада бо аз наздик бинед. ана ино ҳамаш анаму тройкаҳо буда, на? то 2 солара. озир чӣ хел нишон додум. пиҷак дора, футболка дора, баъд анамхе вай дора брижа ғавсакан драпови боринай костюмуш. иям ҳамин нарх. ана ин двойкоям ҳамхе нарх. иноям ирам нишон те. иноям 50 сомон. хулас бисёр омадагӣ ҳаст бор. бохтон касе ки дар тоҷикистонед, имконияти омада аз наздик дидан доред, марҳамат бинед. ито чанд солае? ито 3 солара қариб размер буда. инам хе иҷада чанд рангаш ҳастай. 50 сомон. марҳамат, хоҳишмандо касоне ки дар тоҷикистонед метавонед омада аз наздик бинед. ина ино бошад 20 сомонӣ. ино туркӣ буда, на? ина худашалакай боам хе наски кати 20 сомон ҳамаш. иҷада бо инчунин барои навараждиниё ҳастай. ина 40 сомон будай. ё ҳамаш 40 сомона? иҷа ами наборо 40 сомонӣ. ай набори калончи турецки. ина ира 100 сомон метия. вақтишда чанд буд? 250 сомон буд. ина ҳозир 100 сомон кардиян. туркӣ ҳамаи чӣ дорад. бинед, барои духтаракай. ина марҳамат. ина ино чандан? махировни
ана ино 50 сомонӣ барои то 1 солара. аҷоибак и чанд пул? ана бо 50 сомона намхе коробкагӣ ҳастай. барои падарка бурдан дӯстони азиз. ина шапочко чандян? 3 сомон набинед. 3 сомон, 4 сомон бинед чихе шапкачакҳои хушрӯ барои кӯдако, духтариам ҳастай, бачагиам ҳастай. омада аз наздик бине. даставка надорем тамошобинони азиз. ма ҳами суроғаша мегум ки шумо ба ҳазур хитон омада тамошо кунед. ина 3 сомонӣ, 4 сомонӣ дай шапкачошон. айнаи попшичако чи? 40 сомон, 30 сомона. музачаошон 40 сомон. ана инош 30 сомон. барои кӯдакои навзод бисёртар мехоҳанд. на туфличакора бинем 30 сомон бисёртар. падару модар мехоҳанд нишон ҳам хеле харидорӣ кунанд. марҳамат ҳаст. иҷода ҳозир нишон метем насинора. иҷода мами 50 сомонҳое ки дар навори пештара нишон дода будам ина ҳастай то 2 солара. 50 сомон. акнун дар магазини анамун 48 ки ҳар вақт ман нишон медоду даромадгоҳи рақами 12 шид. анамин дукони рақами 27. метавонед дига ин тараф биёед. борои нав ҳамаш аз ин пас ҳамиҷа мебиёя. омада хушрӯ тамошо кунед. чӣ хеле гуфтам ҷошон калонай ва сеи бар ҳавояй. ба ҳазур даромада мебинед акун борошуна. ана ин хеле синачао ҳастай 10 сомонӣ. барои то ҳамин 3 сола 4 солара размер ҳаст. то шаша ҳаст? то шаша будай. ай чандай? 50 сомон. ана ин 50 сомон. набине. ай 50 сомон оз бо як нишончием аз наздик. марҳамат на 50 сомонӣ. оз бо боротон кай мебиёя? дуруст сервис пас мебиёмадай борои нав. ино 40 сомон. ана инора 40 сомон кардагӣ ҳастанд. метавонед омада бо аз 40 сомонаҳошон интихоб кунед. беҳтарин. чӣ хеле гуфтум нав. аҳа ин тараф 40 сомон. ина ветировкошон 40 сомон. остиндоракош. ина ин беостинако чӣ хеле гуфтум 50 сомонӣ. бос дӯстони азиз ҳозир нав ҳамаро ҷобаҷо карда истодан. рӯзҳои наздик бор хеле зиёд мебиёя. шумо дониста бошед ки дигар суроға анами даромадгоҳи рақами 12 тарафи тиллобозор якум ряди магазинои шишагӣ анами дукони рақами 29 27 омада бо бинед. боқӣ саломат бошед. хайр то видеоҳои оянда.